Салом алейкум баъдро iPhone 15 Pro Max, 16 Pro Max, 17 Pro Max овардагим. Дар Қирған баъдро 4 номер iPhone овардаги, нук не свет шамастай, не свет сиёҳ шамастай, свет титан шамастай баъдро аксия кардагим. 1400 баъдро дар Қирған iPhone овардагим, 1400 аксия кардагим. Магазини мо сентри Қирған дар баъдро, бозори Фаровон, декори 84 баъдро, бозори Фаровон, декори 84. Ина биём бачаҳо iPhone овардаги, Redmi овардаги, Samsung овардаги. Кадомтон дастотон телефони беҳуд дорем, чанд сил арзиш дорад. Ма ҳисоб мекунам болоштунта телефони беҳуд кунавотен. Болоштунта телефони пачка бигирем баъдро кардем. Пачка кардем. 1400 сум любой хел аст, куш аст, ина бада сиёҳаш маъқул аст, сиёҳ чиқил аз ура не. Сурат сеҳугардаги гора, ҳамаш сурат сеҳугардаги гора меқапи, катаги мекунӣ мегави. 1400 сум ди вообще хич намекунӣ. Чиста мегӯ оригинал ина баъдро мекунӣ. Ҳамаи расид куш аст, 1400 аксия кардем. Ками забар ҳамиҷа муша. Дар панаи хуdo бошем баъдро. Лайкор абзен ҳама модели телефон аст 1400 сомон. iPhone Thailand инсо дар панаи хуdo.